Ассалом. Маногу ба вақтар накушом ин дара. Ҳа, бина. Чизе авқот кардӣ? Шӯрбо. Бо шӯрбо, бо шӯрбо, дига авқот нест. Ассалом. Ва алайкум ассалом. Ҳа, хонум. Иқада дарк шӯё, қаҳи. Мебахшед, камтар ора шудиям. А, ҳеҷ гап не. Чӣ хӯрок тайёр кардӣ? Шӯрбо. Нағз кун. Дарро тайёр кун, дилам гушна. Ҳозир. Э, куртаи ман? Ҳолиам тайёр не. Ман инаш тайёр кардагӣ будам. Ту намедонӣ, ман ба кадомаш маъқул, ман кадомиша мепӯшам? Инаш мепӯшид гуфтӣ. Бо чо кард? Ина бинед. Гуфти ҳама нағз медидик, дону сӯзондиям. Ҳаётам боим. Я! Шуд, шуд. Ӯзини ба як курта будааст. Наваша мехарем. Ҳаққоним. Дадаҷон, як бор ҳамта ҳамин вазифаи хонагӣ мебинед? Занак. Қабин бачая. Дамаят барам. Биё, биё пеши ман. Дадаҷон, як бор ҳамта ҳамин вазифаи хонагӣ мебинед? Майлаш, ҷони дадаш, нафаҳмидед бе. Гузаред, ман инҷо ман шумо мефаҳмонам. Ҷони дадаш. Хони модарам рафта биёмайлаш ми? Он рӯз рафти охир. Он рӯз баям аллакай як моҳ шуд. Ашуд фаҳмидам. Хони модарам рафта биёмайлаш ми? Майлаш. Либосото иваз кун, асали дадашам тайёр кун, ҳамроҳ мерем. Хоб. Зиндагии худатон аз худатон вобаста аст.